Қисса хуш омадед. Аллои меҳрубон шуморо нигаҳон шуда. Навоя бародар занг мезанад, мегӯяд: акаи Фахриддин мегӯяд, чандин блогерҳода муроҷиат кардем, мегӯянд метарсанд ин видеоро каранда, ё ки пулшон наметиҳем, мегӯяд, ами як видео намекунӣ. Гуфтам чӣ хеле видео? Мегӯяд бисёр бачаҳои тоҷик аз группҳои Telegram кор ёфтаистанд. Мисол такси, доставкам хеле фребшон мекунанд. А по факту мегӯяд дору роӣ мекунанд ба дасти ҳамин кристаллай, метафорфинай, ким чи як қавр ба номошон гирифт. Ман одами холу. Мада медонем, мада похӯра мебарам, любой хел видео кардан мегирам. Бародаро, апаву хоҳаро, ҳамин корҳоя накунед. Она шавбара ин ҳамин бисёре ҳамин одамое ки шумо ҳамин корро метиҳанд, ҳамаш паставатон мекунанд, мезананд, мерен, киси онатон намедуред, мерен. Ин ҳамин хелтон мегӯям. Накунед ҳамин кристалл, присталл, наркотик, паркотик заниматся накунед. На дар Россия, на дар Тоҷикистон, дар ягон ҷо киси онатон намедуред, мерен. Оқибатон тӯр баед.